салом алейкум дӯстони азиз, созе назарин саломатиё хубай духтарако назди апаё бида омадагием бозори Корбон тарафи Тилло бозор 13 дарвоза 8 қатор ҳам қадар киртои фасон овардагиам духтаро ҳозир якта ба якта нишон метем боварӣ дорум маъқултон мешавад. Ассалом мешад раҳмат. Ина духтарако омадем пеши апаё бида. Ина духтарако бинен чӣ хе новинкои фасон овардиян. Аҳа. Билмандои Туркия материалаш. Мана сангчоша аз пеш нишонтон тим духтарако расветкоша бинен нархшон чанд сомай? 200 сомон. Ина 200 сомонай бо оптовиш арзонай духтарако. Ина бинен интихоб хеле зиёдай дар ҷои апаё. Ассалому алейкум бонувони азиз, ман Расула Фарида, яке аз занҳои муваффақ ва директори ширкати Faberlic. Имрӯз хостам дар бораи як мавзӯъ бо шумо суҳбат кунам. Бисёриҳо мегӯянд Faberlic дурӯғ аст, банкрот хоҳӣ шуд. Ин гапи одамони номуваффақ аст, ки меҳнат накардаанду мехоҳанд муваффақ шаванд ва соҳиби пул шаванд. Faberlic ҳама он чизе ки барои рӯзғори мо дар кор аст дорад. Чизе ки хоҳем бо нархи дастрас метавонем харидорӣ карда. Офисҳои ширкати Faberlic дар наздикии хонаи ҳар як кадоми мо аст. Мехоҳед бепул, яъне ройгон ба Египт сафар кунед? Пас чиро интизоред? Биёед дар ширкати Faberlic номнавис шавед ва ба Египт сафар кунед. Мо дар ҳар як 21 рӯз ойликаҳои худро мегирем. ба ғайри ин ҳама бонусҳои худро дорад ширкати Faberlic. Ай ҳама статуси паст ин статуси директорӣ аст ки 5000 сомон ойлик дорад, бонусаш бошад 20000 сомон. Статуси старши директорӣ, статуси серебряни директорӣ. Дар ҳар як статусе ки баромадӣ ойликҳо зиёд мешад, бонусҳоям зиёд мешад. Чиро интизори замҳои меҳрубон дар хона нишаста хариди рӯзғори худро мекунед. ба ғайри ин ҳама ба дигар шаҳрҳо, ба дигар давлатҳо саёҳат меравед ва соҳиби пул мешавед. Директорони муваффақи мо аз ойликҳои Faberlic соҳиби якчанд хона ва автомобили худ шуданд. оё шумо мехоҳед зиндагии худро иваз кунед ва аз ягон чиз худро маҳрум насозед ва ояндаи худро шукуфон созед? пас чиро интизоред? ба рақамҳои дар экран буда нависед ва ҳамкории худро дар ширкати Faberlic оғоз кунед. мо шуморо интизор. Духтарако касе дона мегира, оптови мегира, биёен пеши апаё бида. Осинакош хушрӯа, моделакош фасон дар ҳақиқат ҳам духтарако биёен бо худтон мустақилона ай пеш дида харидорӣ кунед. Ишам 200 сомон, ина истилшам хушрӯ духтаро, инам 200 сомон. Иҷада вариант бисёр овардагиян, ҳамаи ҳамино 200 сомонӣ. Мана сангчора бинен тоза сангои хамилён. Мана нархшон 200 сомон. Мана аҷоибот фасон анаи моделам ҳаст 200 сомон. Кадомеша мегирем? Мана кадом намуди анами аднатониёи белмандора мегирен. Иҷада аҳамиятен чандта моделай аз ҳар як модел бо расветка доранд. Мана ҳамаи ҳамин нархошон 200 сомон. Мана беҳтарин нарх метавонен омада харидорӣ кунен. Бо касе ки опто мегира боз ҳам арзонтар мешавад. Ина истилшам хушрӯа. Иям ҳамин нархая. Мана ин стилшам ҳамин нарх духтаро 200 сомон. Ина қисми болора бинен расветкора. Ана диден ин расветкашам аҷоиб фасон 200 сомон. Шута мепӯшен материалаш белмандои тоза хушрӯ обда намедромадай. Мана қисми болора бинен, гулоша бинен духтаро чихе бисёрай. Иқаи гулш бо хушрӯани обычни духтарако марҳамат. Мана чашми Зулайхо игл. Мана аҷоибот аз ин чандта расветка ҳаст. Онав стилиш бо дига хелай диден. Дар ҳақиқат ҳам борои новинка бисёр омадагиай. Бо биёен хитон бинен анаи бо дига хелша диден узоруш.
остиношон дига хела бо ина мана иҷада чанд моделай ҳам остиношон кушодааст ҳам резинка дор мана стилои хушрӯ омадагиай расветкои фасон омадагиай 200 сомон тамошобино размеро як бор дигар биген чанд ай 44 то 56 размер ҳастай ина расветка ҳастай бор бори новинкая омада бинен мана ин тараф ипеко чандан хулоса намхед духтарако биёен пеши апай обида ипекои новинка дар ҷои апай обида ира бинен чихе фасон як бори дигар такрор мекунем ҷои апай обида бозори корбонай тарафи тилло бозор 13 дарвоза 8 қатор ино чанд сомон 220 сомон ира бинен чихе хушрӯае материалшон итальянкагиай инаи моделҳо тамом шудаги будан нав омадагиан бинен стилош фасонак иҷада чанд намудай аҳамиятен баъд расветкаҳошам хеле расветкаҳои хушрӯ то 6 размер будай ипек итальянка 220 сомон ина хучон пӯшидагианко ҳамунай духтаро мана ҳам то 6 размер ҳастай 220 220 метиан мана марҳамат тамошобино бо метавонен тамошо кунен дархост кунен доставка дорад мана ана и рангша бинен хечхе бо ранги фасонае аҷоибот и расветкаш аз ино бисёр мегиранд барое ки материалшам хеле хушрӯай саб букакай ва салқин мегира одама обда намедроя духтаро ина расветкаҳоша бинен чанд нафарое ки хучон пӯшидагиам медонанд ки чӣ сифати хубай анамин итальянка мана и модела бинен бо анаи дигар хел бо фасонша сангчоша бинен чихе фасонча задагиай мана аз ин тамом шудаги буд бо омадагиай анаи моделҳора боша 200 сомон кардагиан ишам итальянкаяй мана 200 сомон иноям бо арзон мешава оптумда касе ки оптум мегира арзон мешава духтарако марҳамат назди апай обида ҳатман биёед нанами моделҳора бо нархи хуб харидорӣ кунен ена бинен истилиш бо дига хел диден аҷоибот 220 сомон ишам 220 иш 200 ин моделош бо дига хелай духтаро 200 сомон иш ваёш 220 инош 200 сомон инаи расветкашам бинен 200 сомон анаи стило 200 сомонӣ диден сангчоҳоша хича чиха фасончаяй хулас ҳамаи моделҳо барои шумо мана анаиша бинен иам қирти хушрӯ қиртаи аҷоибот ира материалаш ҳарирай духтаро 200 чанд 220 230 сомон аз ин бинен чандта расветкай тигриш ҳаст анаи рангиш ҳаст беҳад ранги хушрӯ қиртаи дига новинка анаияй и чанд сомай 180 сомон духтарако марҳамат расветкаҳои хушрӯ доранд ина метавонен бо худтон омада айпеш бинен ина духтарако ина ира бинен айпеш чихе хушрӯа аҷоибот сангаш 200 сомонай мана аҷоиб фасонак анаи моделиш боша клёш дора марҳамат истилора бисёр мепурсанд зулайхо чашми зулайхо духтарако материалои чашми зулайхо буд ку ина кирташ омадай ва духтаро акция шидай ана ин кирто 150 сомон мана то 60 размер ҳастай беҳад хушрӯчаям мана аҷоиботан итанадам ка хушрӯям ка зебандаяй духтаро боварӣ дорум ки маҳқултон мешавад 150 сомона мана то 60 размер ҳаст инаи сабзи талхабаргаям ка хуштая пеш да наворси уча омадистай ина цвети беҳтаринаш мана размеро ҳастай расветкаҳо ҳастай баъд нарха бинен охи чихе нархи беҳтарин 150 сомонӣ инчунин инҷа дар аст продажа интизораи шуморо духтаро то охира тамошо кунен ана духтаракое ки кристианка гуфтен то 60 размер астай нархиш 180 сомон ина расветкаҳош материалш ғази хушрӯи паплинишам хеб
бо сифат ай духтарако мана шута мепушен 180 сомонӣ ина расветкои хушруш бисёре омадан мисол наёфтан биёен ҳаст ина диден инамиам 180 и варианти кирта фасон ям итальянка будай духтаро мана 180 сомон бинен ҳам кушотаки хушрувай ҳам аҷоиб фасонакай ҳамаи ҳаминора апаёбида ба хотири муштариё ба хотири подписчико нархи дастрас кардагиянд мана ид рангоям 180 сомонай мана чӣ тавре гуфтан мана нигоҳ кунед иям 180 сомон дар ҳақиқат ҳам ҳамаш фасонай духтарако ина бинен охе ҳамаш бо нархошон беҳтарин нархай нархҳои дастрасанд ана платёи даст вай маладёшка касе платёи маладёшка мепурса марҳамат апаёбида овардагиай ё чандсман 280 сомон хушругиша бинен паплинаки сабу ина пахтагиай худаш бо паткла дора патклачам пахтагиай ҳозирашда ду расветка мондай лекин мебиёяд дигар расветкаҳош мана метавонед ки аз иноям дархост кунед ана баъд як намуди дигар платья ҳастай ана ин модела 150 сомон шудагиай мана биненда ҳозир ай пеш нишон метиҳам бинен паплинана паплинаки хушрувай 150 сомон марҳамат беҳад сабукак хушруча беҳад аҷоиботай вайш мана инамино ҳамаш расветкоям инай нархаш 150 сомон духтарако бо метавонен хичонда нависен касе оптум мегира бо арзон мешава анай киртонав омад инай бо ҳози мо 150 сомара нишон додем инай стилош бо новинкашай инош чандай ино иям 150 духтаро инорам 150 сомон кардан ина аксияи навбатӣ аз ҷониби апаёбида биёен 150 сомон анами хел новинкаҳои фасон мушобино анаи болопушот то 60 размер омадагиай дар ҷои апаёбида биден чи хел хушру чандта расветка дора глои ипек 220 сомон бо сангчадорш омадагиай мана ҳозир ай пеш нишон метам бинен чи хел ҳам паплинакаш хушрувай ҳам стилиш фасонакай 220 сомонӣ марҳамат бозори корвон тарафи тилобозор 13 дарвоза 8 қаторҷои апаёбида мана аз ин чанд модел омадагиай мана бинен чи хел моделакои фасон то 60 ҳастай 220 сомонӣ инаи стилам нав омадай дидед ин модел новинкаи новинка дизайни апаёбида кати омадагиай 220 сомон 230 сомон аиш аҳа донада 230 сомон ин моделаш оптовиш бо арзонтар мешава марҳамат ба наздикӣ ҳамаш мебиёяд рангош мана марҳамат ина марҳамат ҳозирашда то 60 ду ранг ҳаст аз ин модел буд ана ҳозир дар анаи глои ипек ин моделш омадагиай бо биёен духтарако боварӣ дорам ки ин стилшам бисёриёда маъқул мешава касе доставка мехоҳад рақамашона мондагӣ ҳастем дар рӯи экран нависен доставкатон кунам анаи бахшруа стилш ё чандсман ира бинен духтарако донада 180 сомон ин рангоша бинен бо чихе фасонак оптовиш бо арзон мешава мана 44-56 размерш мана 180 сомон донада оптовиш арзонтарай мана турецки белмандо обда намедроя ина ҳозир ма сангчоша ай пеш нишон дидим тоза якум сортай мана аҷоибот хушру 180 сомон хоҳишмандо ҳатман биён пеши апаёбида касоне ки оптум мегиранд оптавико апаёбида шумода нархошона бо арзон мекунанд нархҳое ки гуфтестем боз ҳам арзонтар мешава нархи оптумуш аз ино диден сиёшам будай беҳад расветкаҳои хушру доранд хулас инами ҳамаш барои шумо арзон шудагиай ина кабуд савс
ка фасонане. Размераш чӣ хелани ёра? 44 та 56 размер ҳаст. Ина ба наздикӣ то 60 меша. Касоне ки ин модела мехостанд омада гирен. Ва духтароинаи двойка диден. Инаи чанд та расветка дора? 130 сомона то 60 та расветка размер дора. 130 сомон. Распродажа дар ҷои апа ёбида духтарако нигоҳ кунен иқадар киртои фасона распродажа кардан. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 13 дарвоза 8 қатор ҷои апа ёбида инем кирто ҳамаш 100 сомонӣ шидаган успет кунен. Одам бисёрай барои ҳавай мисол хушрӯ ба ҳазур нишон дода натонистестем. Лекин биёен шумо мана 100 сомон инем модело ҳамаш кам мондагиай 100 сомонӣ кардагиан мана модел беҳад бисёрай ҳамаша 100 сомонӣ кардагиан. Уна вай 220 будози 100 сом шидагиай. Ана ин моделора нигоҳ кунен ҳамаш 100 сомонӣ. Охиронаш мондагиай духтарако марамат биёен бо худтон ай пеш тамошо кунен. Чӣ тавре гуфтум одам бисёрай барои ҳамо ҳар якша нишон додан намешава. Лекин шумо биёен иҷа модел беҳад зиёдай ҳамаша намиёра 100 сом кардан. Манаи доингои пек ҳастай, анаи хел доинго ҳастай. Инаи цвечам хушрӯа, ирам 100 сомон кардан. Спорт стило ҳастай, армански шолко ҳастай. Чизе ки мебинен 100 сомон инамиҷада духтарако модел хеле зиёдай. Мана. Ира бинен охи, чӣ хел фасонакан 100 сомония апа ёбида. И аксия то кая давом дора? духтарако пагои дигар рӯзи истироҳатия рӯзи чорум панҷум истироҳатия аз рӯзи шашум рӯзи корӣ эълон шудагиай барои авай метавонед биёен. И армански шолкай шарфушкати расветкои хушрӯ дора 100 сомон. Мана нигоҳ кунед расветкоша ино ваял шарфошон катиян. Паплин ҳаста иҷада паплин лён армански шолк чизе ки мегирен 100 сомонӣ. Мана ишам 100 сомон. Қисми болора бинен анами расветкои ҳамияй 100 сомонӣ. Хулас рақамашон ҳаст маълумоти бештара бо метавонен аз хучон пайдо кунен. тамошобино 100 сомонӣ намҷа чӣ киртае ки мебинен дар ҷои апа ёбида 100 сомонӣ шидагиай марҳамат. Ина бозори Корвон касе намедона ҷои апа ёбидара бозори Корвон тарафи Тило бозор 13 дарвоза 8 қаторай. Марамат рақамашонам ҳаст ягон чинофаҳмоӣ бошад нависен бо маълумоти муфассала аз хучон пайдо мекунед. Инаи двойкаям 100 сомон чизе ки анами ҷада мебинен 100 сомон шидагиай. Бовар кунен интихоб хеле ва хеле зиёдай. Иам 100 сомонай. Ва иша бинен ина бинен чӣ хел фасонак 100 сомон. Ина кардиганои ду тарафа болопӯшо двойка кирта чизе ки мебинен 100 сомон. нависем бо маълумоти бештара аз хучон пайдо мекунем. дӯстони азиз бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ баст мешавад аз ҷои апа ёбида. хайр саломат бошед. ана тамошобинони азиз апа ёбида бори новинка овардай беҳад хушрӯчи анамхе киртои аднатони белмандо стилои новинка. Ино нархошон 200 сомон барои шумо. Ина касе ки бо оптум мегира метавонед нависен шуна ё ин ки аз пеш рафта бинен. То охири наворро тамошо кунен чанд модела иҷада бо аз ҳар як модел чандтаи расветкаяй. ҷои апа ёбида бозори Корвон тарафи Тило бозор 13 дарвоза 8 қатора. Ина иша бинен иш бо дига хелай вайш сангчош гилош узорош тамоман дига хелтарай аз стилиш ҳаваяй. Ина марҳамат аз инам чандта расветкаяй кадом расветкаи дар курайтунам метавонен ки бо нависен шуна ё ин ки рафтаи пеш бинен. Анаи гилчоям нав омад иям стили новинкаи остинашона бинен духтарако. бисёриҳо аднатони мепурсанд ина аднатониҳои новинка овардагиай апа ёбида дер накунен. озирашда ҳамаи размерҳо ҳастай ҳамаи расветкаҳо ҳастай рафта бо айпеш худтон тамошо карда интихоб кунен. тамошобинони азиз бори новинка овардагиай апа ёбида анамхе киртои дуранга. ина касе дар корай марамат 180 сомонай. бозори Корвон тарафи Тило бозор 8 қатор 13 дарвоза рафта бо айпеш бинед уҷада бо расветка бисёрай интихоб хеле зиёдай.
духтарако ипекои новинка омада. Нигоҳ кунед, инҷа бо расветка бисёрай дар ҷоя паёбида. Метавонед бо рафта аз пеш бинед. Хутон 220 сомонай. Интихоб хеле зиёд, расветка бисёр. Марамат бузурги корвон, тарафи Тилло бозор, 13 дарвоза, 8 қатора ҷоя паёбида. Рафта аз пеш бинед, ҳам расветкаоша, ҳам моделошона интихоби хеле зебо доранд. тамошобинони азиз, апаёбида новинка овардай. Бинед хушрӯгиша аҷоиботай дар тана бо хушрӯи бад меиста. Нархшон 230 сомон, материалаш ҳарирай духтаро. Ина чӣ размере дар корайтона марамат метавонен нависен. Апаёбида шумода равон мекунад ё ки рафтае пеш бинен. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 13 дарвоза, 8 қатор ҷоя паёбида. Боварӣ дорам ҳама медона уже. Ина барем бинен бо ай пеш чӣ хушрӯай фас. Паплинои белмандо омадай. Духтаро нигоҳ кунед чӣ сангчадор, сангои хушрӯ дора. Ай пеш бо фасони бадай. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 13 дарвоза, 8 қатор ҷоя паёбида. 200 сомонанд духтаро, размерҳо ҳамаш ҳаст.